рақобати варзишгарони 32 кишвари сайёра дар маҷмӯаи бошукӯҳи варзишии шаҳри Нурсултон давоми 2 рӯз идома ёфт. Аз ҳайати 6 нафараи мунтахаби Тоҷикистон ба Наврӯз Каримзод муяссар гардид, ки дар зӯрозмоиҳои инфиродӣ вазни то 70 килограмм бар ҳарифони худ дастболо гардад. Ба мушкилӣ усулу қоидаҳои гӯштини қазоқкураш паҳлавони тоҷик нигоҳ накарда, бори нахуст ба натиҷаи шоёни мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон шарафёб шуд. Ҳамчунин Ҳамрӯз Раҷабов низ дар вазни 60 кило сазовори медали тилло гардид. Ба шарофати ғалабаи варзишгарони мо парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон парафшон гашта, суруди миллӣ дар макони баргузории чемпионати ҷаҳон баланд садо дод. барандаи медали тиллои чемпионати ҷаҳон Наврӯз Каримзод баъди хотимаи мусобиқоти бошукӯҳ ба ватан баргашт. ӯро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе мураббиёну волидайн ва алоқамандони гӯштин самимона истиқбол гирифтанд. ин дастоварди варзишӣ саҳифаи дурахшони пирӯзиҳои узви мунтахаби мамлакат дар соли 2019 ба ҳисоб меравад. ба 4 ҳарифи худ даст боло гаштам. ҳарифи аввали ман аз ҷумҳурии исломии Эрон буд, ки ӯро тавонистам бо 2 паҳлӯ ҳалол мағлуб кунам, ва ҳарифи дуввуми ман аз ҷумҳурии Беларус буд, ӯро тавонистам ҳалол мағлуб кунам, ва дар вохӯриҳои нимниҳоӣ аз ҷумҳурии Муғулистон ӯро ҳам низ ҳалол мағлуб кардам. ва рақиби финалии ман аз давлати Гурҷистон буд, ки як моҳ пеш дар давлати Корея дар чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини самбо сазовори ҷои дуюм шуда буд. ӯро низ тавонистам бо 6-1, яъне бо як паҳлӯ мағлуб кунам ва сазовори ҷои аввал гаштам. барои ҳар як волидайн низ ин муваффақият шарафи бузург ҳисобида мешавад. ифтихори фарзанди номовар дар арсаи ҷаҳонӣ василаи хуби ҷалби наврасу ҷавони кишвар ба варзиш ва тарбияи солими насли ояндаи миллат маҳсуб меёбад. бисёр хурсанд ҳастам, ки имрӯз фарзанди мо дар ҷои аввал ҷо гирифтааст ва парчами давлатро бардоштааст. мехоҳем кӯшиш кунад, ки боз ҳам аз ин ҳам боло иштирок кунад дар мусобиқаҳои кишвар, берун аз кишвар. ҳамин хеле ҷо парчами давлатро бардорад.